раҷабалӣ ибодалиеви 65 сола 25 соли умрашро дар Русия гузарондааст. аз ин баъд ин марди кор метавонад барои пешбурди зиндагиаш ба нафақаи Русия умед бандад. ҳоло вай дар мардикорбозори Душанбе, ки дар ноҳияи Шоҳмансур воқеъ аст, дар ҷустуҷӯи кор аст. зеро ба гуфтааш, бо нафақаи 240 сомонии Тоҷикистон рӯзгораш пеш намеравад. Берам плодики, брамор, берам пули нағд метирасия. Тоҷикистон ва Русия баъд аз баҳсҳои тӯлонӣ дар бораи пардохти нафақа ба муҳоҷирон моҳи сентябри соли гузашта созишномаеро имзо карданд. бори нахуст ин иттилоъ дар нишасти хабарии агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа тасдиқ шуд. созишномае ки мо бастем имзо ба мо имкон медиҳад ки агар тамоми муҳоҷироне ки дар Россия кор мекунанд ва шарту шароит талаботи суғурташавии музди меҳнатшона риоя кунанд ва ёва барои ҳамун собиқаи корӣ дар Россия буданшон нафақа таъин мешавад аз ҷониби Россия ва ҳамзамон агар қисми собиқаи коришон дар Тоҷикистон бошад, Тоҷикистон ҳам низ нафақаи худро таъмин мекунад. Сарчашмаш андози иҷтимоиш аст. Даврон Вализода, як намояндаи дигари ин агентӣ, дар суҳбати телефонӣ ба Радиои Озодӣ шарҳ дод, ки агар муҳоҷири кории шаҳрвандии Тоҷикистонро дошта бошад, маблағи нафақаи Русияш ба Тоҷикистон ва ё баръакс интиқол дода мешавад ва нафақахӯр маблағи умумии нафақаашро аз кишвари доимии зисташ дарёфт мекунад. он маъно надорад ки нафақахӯри мо ҳозир мехезад меравад нафақаи Россия мегирад. ин хел не. ту бояд собиқаи корӣ дошта бошад, як вақти муайян барои кор кардан дар Россия, расмӣ кор кардан. коршиносон расидагӣ ба ин созишномаро комёбии бузург дар пешрафти масоили муҳоҷират дар Тоҷикистон унвон мекунанд. ин дар ҳақиқат на танҳо пешравӣ аст, яъне ҳозир маълумотнокии ҳамин муҳоҷиронро бояд баланд бардорем. онҳо бояд камтар савод дошта бошанд, камтар бо касе ки кор мекунанд тавонанд кор кардан, гап зада тавонанд, бо ҳуҷҷатҳо имзо кардан имзо кунанд, ба тариқи шартнома кор кунанд. агар шартнома набошад ягон пул намегиранд. ҳарчанд созишнома аз ҷониби ҳукуматҳои ду кишвар имзо шуд, аммо парлумонҳои Тоҷикистону Русия ҳамоно онро қабул накарданд. маълум нест ки он кай қабул мешавад ва ба ҳукми иҷро медарояд ва оё Раҷабалӣ Ибодалиев ба ин зудиҳо нафақаи Русияшро мегирад ё на, маълум нест. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд камтар аз 1 миллион нафар аз шаҳрвандони кишвар дар Русия кору зиндагӣ доранд, аммо ҷониби Русия ин рақамро бештар аз 1 миллион кас медонанд. садҳо ҳазор нафар ҳамзамон шаҳрвандӣ ва шиносномаи русӣ гирифтанд.